дар доираи сафари корӣ дар ноҳияи Спитамен асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз боғи суперинтенсивии хоҷагии деҳқонии Дустобод дуи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маркази тақсимоти яклухти витаминҳои Тоҷикистон, ки дар деҳаи озарёни деҳоти Тағояк бунёд шудааст, боздид намуданд. боғи навбунёди суперинтенсивӣ дар масоҳати 5 гектар бунёд гардидааст, ки таҷрибаи нахустин дар Тоҷикистон мебошад. бо мақсади ҳифзи ниҳоли дарахтон аз ҷола ва дигар офатҳои табиӣ, болои дарахтон бо тури махсус пӯшонида шудааст. бартарии дигари ин боғ дар он аст, ки системаи обёрии қатрагӣ ба роҳ монда шуда, бо ин васила сарфаи барзиёди об пешгирӣ, хароҷоти қувваи корӣ ва нуриҳои минералӣ коҳиш меёбад. бунёди боғи суперинтенсивӣ нисбат ба дигар намуди боғҳо афзалият дошта, барои рушди бештари соҳаи боғдорӣ дар мамлакат, афзоиши иқтидори истеҳсолӣ ва содиротӣ нақши муҳим хоҳад дошт, зеро дар соли сеюм ниҳолҳо ҳосили фаровон медиҳанд. боғе ки бо технологияи нав шуда истодааст, якумин бор дар Тоҷикистон шуда истодааст. мо ин аз технологияш дигар давлатҳо овардем. ду намуд себе кардагӣ ҳастем, ки як намудаш сорти аз америкоӣ, дигараш аз сорти австралиягӣ аст. ҳозир 5 гектар кардагӣ мо ба мақсади оне ки барои таҷрибаве, ки як таҷриба гирифта баъд ҳамина зиёд кардан. дар оянда орзу дорем ки ҳазорҳо гектар боғ кунем. чизҳои табиӣ ки дараҷаи олиш қатъи ба мо мешавад, ҳамина мо мехоҳем ки коркард кунем, маҳсулот кунем, ба мардуми дунё нишон диҳем. барои бунёди боғи суперинтенсивӣ дар маҷмӯъ зиёда аз 2000 адад сутунпояи бетонӣ истифода шудааст. ба таъкиди боғдорон, сутунпояҳо дар масофаи 8 метр дарозӣ ва 4 метр паҳноӣ ҷойгир карда шуданд. айни замон дар боғи навбунёд 20 нафар сокини маҳаллӣ ба кори доимӣ таъмин буда, дар мавсими ҷамъоварии ҳосил 50 каси дигар ба корҳои саҳроӣ ҷалб карда мешаванд, ки ин тадбир аз якҷониб ба беталаф ҷамъоварӣ шудани мева мусоидат кунад, аз тарафи дигар ба афзудани даромаднокии сокинони маҳаллӣ аҳамият дорад. зимни боздид аз боғи суперинтенсивӣ ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд, ки муҳлати пухта расидани мева дар ин гуна боғҳо дертар фаро мерасад. новобаста ба ин метавон содироти маҳсулоти ба даст омадаро ба роҳ монд, зеро дар сардхона мева беосеб ва тару тоза нигоҳ дошта мешавад. усули шинонидани ниҳолони себ дар боғи навбунёд бо риояи қоидаҳои агротехникӣ чунин муайян карда шудааст: байни дарахтон 1 ва қаторҳо 4 метр масофа аст. дар 1 гектари ин боғ 2500 ниҳоли серҳосили себ шинонида шудааст. хоҷагидорон дар боғи навбунёд ду навъи ниҳол, Pink Lady яъне навъи арғувонӣ ва Golden Delicious навъи заринтобро аз хориҷи мамлакат дастрас намуда шинонидаанд. аҳамияти худи боғи суперинтенсивӣ нисбат ба боғҳои муқаррарӣ мо дар он аст, ки бо серҳосилӣ ба ҳосил тез даромадан фарқ мекунад ва аз майдони кам ҳосили зиёд гирифтанро ба мо имконият медиҳад. бо бунёд кардани ҳамин гуна боғҳо мо метавонем сабаби истеъмолии мардумӣ, яъне ки ҷумҳуриро таъмин карда тавонем. навъҳои мо интихоб кардем, ки барои содирот равона карда шудагӣ аст, ки аллакай дар бозори ҷаҳонӣ мавқеи худашро дорад. ниҳолҳое ки мо истифода кардем нисбат ба ниҳолҳои муқаррарӣ фарқ мекунад, яъне ки дар шакли бибаун, яъне ки дар як такпайванд ду пайвандак истифода шудагӣ аст, ки ин афзоиши баланди дарахтро боз дошта ба тез ҳосил даромадани онро таъмин мекунад. ба ақидаи олимони соҳа аз 1 гектари боғи суперинтенсивӣ ба ҳисоби миёна аз 40 то 60 тонна ҳосил ба даст овардан мумкин аст. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шахсони мутасаддиро вазифадор намуданд, ки таҷрибаи боғпарварони хоҷагии деҳқонӣ Дустобод дуи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Маркази тақсимоти яклухти витаминҳои Тоҷикистонро омӯхта, дар дигар минтақаҳои ҷумҳурӣ онро амалӣ намоянд. пешвои муаззами миллат таъкид карданд, ки обу ҳаво ва хоки зархези кишвари офтобрӯяи мо ба бунёди боғу тогзор ниҳоят мувофиқ буда, имконияти табиии ҳосили фаровон ба даст овардан зиёд аст. аз ин рӯ истифодаи пурсамар аз ин шароитро зарур донистанд. ҳоло нашъунамои ниҳоли дарахтон мӯътадил буда, хоҷагидорон нақша доранд, ки замини боғро васеъ намоянд. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат бо аҳли заҳмат боғпарвариро яке аз соҳаҳои асосии комплекси агросаноатии ҷумҳурии Тоҷикистон арзёбӣ намуда, таъкид доштанд, ки рушди соҳа дар таъмини амнияти озуқаворӣ, ғанӣ гардидани сабади истеъмолӣ, дастрасии корхонаҳои коркард бо ашёи хом, афзун гардидани имконияти содиротии мамлакат ва бо кори доимӣ таъмин намудани аҳолӣ нақши муҳим дорад.
ҳамчунин дар доираи сафари кории пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Спитамини вилояти Суғд роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ ва маҳаллӣ дошта мунфарш гардида барои рафтуомади сокинон ва интиқоли молу маҳсулот нақши муҳим дорад.